ман ифтихор аз он дорам ки оғози рушди касбии ман бо истиқлолияти кишварамо дастгирии пешвои муаззами миллат президенти муҳтарами мо Эмомалӣ Раҳмон барои таҳсилоти олии духтарон на танҳо дар кишвари мо балки дар хориҷи кишвар низ рост омад. Ин ба ман як духтари тоҷик имкон дод ки на танҳо дар ватани худ маълумоти олӣ гирам, балки имкони таҳсил дар донишгоҳҳои пешқадами ҷаҳон ва таҷрибаомӯзӣ дар ширкатҳо ва корхонаҳои гуногуни Аврупо ва Амрико пайдо кунам. маҳз ин дастгирӣ дар самти рушди занон ва духтарон аз тарафи ҳукумати соҳибистиқлол ба ман дар рушди касбии ман кӯмак намуд. Албатта ногуфта намонад ки волидонам ки инчунин солҳои сол дар хизмати халқу ватан буданд ва аҳамияти саҳми на танҳо мардон балки занонро дар рушди кишвари мо дарк мекарданд, такягоҳ ва сутуни ман дар рушди касбии ман буданд ва дар ҳама ҳолат маро дастгирӣ ва роҳнамоӣ мекарданд. маҳз ба шарофати сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат президенти давлатамо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шумораи занони роҳбар дар тамоми сохторҳои давлатӣ сол аз сол бештар шуда истодааст. имрӯз бонуи тоҷик имкониятҳои васеъ дорад то ин ки маълумоти олӣ, маълумоти касби техникӣ пайдо кунад ё дар соҳаи соҳибкорӣ рушд ёбад, худро ва занҳои дигарро бо шуғл фаро бигирад, дар маъракаҳои сиёсӣ ба қатори мардҳо иштирок намояд ва давлатамонро дар сатҳи байналмилалӣ дар соҳаҳои гуногун муаррифӣ намояд. ширкати Гулистони Душанбе соли 1933 таъсис шуда буд ва он яке аз аввалин корхонаҳои саноати сабуки ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад. таърихи зиёда аз 90-солаи корхонаи мо ин пеш аз ҳама ифтихори мо, ифтихори саноати сабуки ҷумҳурӣ ва ифтихори пойтахти азиза мо мебошад. дар тӯли солҳои зиёд корхонаи мо на танҳо барои мол истеъмолкунандагони маҳаллӣ маҳсулот тайёр мекард, балки ба ҷумҳуриҳои собиқ шӯравӣ, давлатҳои Аврупои Шарқӣ маҳсулот содирот менамуд. бо дастгирии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ корхонаи мо соли 2023 бо таҷҳизоти муосир муҷаҳҳаз гардонида шуда буд ва ин дар навбати худ ба мо коргарони корхона имконият медиҳад ки маҳсулоти баландсифати замонавӣ ба талаботи бозорҳои маҳаллӣ ва байналмилалӣ ҷавобгӯй истеҳсол намоем. инчунин дар солҳои охир ширкати Гулистони Душанбе мунтазам дар намоишгоҳҳо ва намоишҳои мӯд ҳам дар дохили ҷумҳурӣ ва дар ҳам хориҷа иштирок менамояд, то ин ки мизоҷон ва харидорони худро зиёд намояд. айни замон дар корхонаи мо 340 нафар кор ва фаъолият менамояд ки аксари онҳоро занон ва бонувони маҳаллӣ ташкил менамояд. ногуфта намонад ки як қисми кормандони мо ин хатмкунандаҳои донишгоҳу коллеҷҳои маҳаллӣ мебошанд. солҳои охир мо ҷавононеро ки берун аз ҷумҳурӣ таҳсил намуданд ба кор қабул карда истодаем ва умед дорем ки сафи чунин мутахассисот дар ширкати мо зиёд мешаванд ва мо дастаҷамона барои рушди кишварамо, барои баланд бардоштани иқтидори иқтисодии кишварамо саҳми арзандаи худро мегузорем. албатта ягон кор бемушкилӣ нест, новобаста аз оне ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба мо имтиёзҳои зиёдро пешниҳод намуданд ва мунтазам дастгирии худро ба мо мерасонанд. мо ба як қатор мушкилотҳои иҷтимоӣ дар фаъолияти худ дучор шуда истодаем. яке аз ин мушкилотҳо ин монеа шудани як теъдод оилаҳо ва мардҳо барои фаъолияти кории занон мебошад ки на танҳо барои корхонаи мо, балки ба тамоми соҳаи саноати сабуки кишвар таъсири манфии худро расонида истодааст. ҳол он ки таърихан дар соҳаи саноати сабук асосан занҳо кор ва фаъолият мекарданд ва қувваи пешбарандаи ин соҳа занон буданд. барои ҳамин мехостем ба мардҳои кишварамо, ба мардҳои пойтахти азизамо муроҷиат кунем ки барои фаъолияти хоҳарону ҳамсаронашон, алалхусус ба онҳое ки маълумоти олӣ ва касбии техникӣ доранд, дар корхонаҳои саноати сабук монеагӣ накунанд, зеро ки рушди ин соҳа
صادرات محصولات تیار پختگی و واردات آثار خارجی به کشور از جلب زنان و بانوان محلی وابسته است. اگر ما خواهیم در کشوری از جهت اقتصادی رشد یافته زندگی کنیم، اگر خواهیم که فرزندان ما در دولت پیشرفته‌ترین منطقه بزرگ شوند، سهم نه تنها مردها بلکه سهم زنان هم در این روند مهم است.